Хочешь? имкон дорем ки дар бораи ин даста ҳам ҳарф бизанем. Дастаҳои ҳам Аррифо ва ҳам дастаи Асиб. Дастаи Асиб дар гурӯҳи А зинаи аввалро ишғол кард. Дар он ҷо Ал-Кувайт буд, Ҷебла ва Ансори Лубнон ҳам аз Сурия буданд. Дар он ҷо ҷои аввалро ишғол кард бо ду ғалабааш. Ва сипас дар ин баробар дар ҳамин ҳоле ки мо ин бозиро мебинем, дастаҳои Рифо аз Баҳрайн буданд ва ин дастаҳо ҳам дуто буданд ки дар натиҷа Рифои асосӣ ба бозии даври охирин баромад. Бозии нимниҳоӣ байни минтақавӣ гӯем хато намекунем ва он ҷо пирӯзӣ ба даст овард. Ҳоло ин ҷо мо вохӯрии Асиб ва Аррифоро мебинем. Аррифо дар ин баробар дар гурӯҳе ки ҷойҳои дуюмро гирифта буданд бо Кувайт ва Тишрини Сурия ба бозиҳои минбаъда омад ва ин ҷо футболбозоне ки ҳоло мо ва шумо мебинем, дастаи Асиб тавонистанд дар дақиқаи 47 ҳисобро кушоянд. Абдулазиз Ал-Муқбалӣ буд. Дар дақиқаи 62 Аҳмад Ал-Суяби ӯ голи дуюмро зад. Салоҳ аз Яҳёӣ, ин ҳамон голе ҳаст ки голи сеюм аст, бисёр аз байни пои дарвозабон хеле хуб моҳирона ба нишон расонид. Ҳоло боз як бори дигар мебинем чӣ гуна ин тӯб вори тури дарвоза шуд. Дар ҳақиқат олӣ ин тӯб зада шуд ва баъдан футболбозони дастаи Асиби Умон боз як ҳуҷуми дигари худро ташкил карданд. Дар хатти пеш дар ҳақиқат хеле хуб бозӣ мекунад. Ин Космос Дауда яке аз легионерҳои ин даста ҳаст ки бо маром ин тӯбро бо зарбаи сар ниҳоят зебо ба самар расонид. Ба ин баробар дар як лаҳза футболбозони дастаи Аррифо ҳам метавонистанд як гол зананд, аммо аз зарбаи пеналти Муҳаммад Марҳун тӯбро ворид тури дарвоза карда натавонист ва бозӣ бо пирӯзии дастаи Асиб ба поён расид. Акнун тавре гуфтем вохӯрии ниҳоӣ аст ва мо вохӯрии ниҳоиро интизор ҳастем. инҳо буданд он хабарҳое ки мо мехостем манзури шумо гардонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. ҳар ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин соат барномаи моро интизор шавед. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.
Хочешь увидеть Лионеля Месси или Криштиану Роналду вживую и насладиться красотами Катара? Тогда участвуй